дуруд ҳамватанон, ду сухан гуфтанӣ ҳастанд дар барои соҳибҳои картаи ё ки карточкаи кабуд. баъд аз он ки шумо соҳиби карточкаи кабуд мешавед, баъд аз он шумо метавонед муроҷиат кардан барои шаҳрванди амрико шудан. агар шумо гӯем ки зану ё шавҳари шаҳрванди америка шудагӣ ҳастед, шумо ҳуқуқ доред ва ҳақ доред баъд аз 3 сол муроҷиат кардан ба шаҳрвандии америка. агар шумо ба дигар раҳҳо соҳиби грин карта дор шудед, шумо дар муддати 5 сол баъд аз гирифтани грин карта ҳақ доред барои шаҳрвандии америка муроҷиат кардан. яъне агар шумо ба тарқи зану шур шудани шаҳрванди америка 3 сол, агар дар дигар ҳолатҳо 5 сол. ташаккури зиёд.